агар дар ягон ҷамъомад ва ё нишастҳои алоҳидае ки гурӯҳи бачаҳо ҷамъ мешаванд, менишинанд, ба кадом хотир аст ё умуман барои вақтхушии дил вақтгузаронияшон ҳаст ва дар ҳамон ҷо як рафиқи шумо, дӯсти шумо ҳузур дорад ва рафту дар ғайби шумо танқидатон мекунад ва ана ҳамон рафиқатон хомӯш менишинад ва фардош мебиёяд мегӯяд ки дар фалон ҷамъомад ҳузур доштаем, худатро хеле танқид карданд, мазамматат карданд, ин хеле он хеле гуфтанд, бе ягон шаку шубҳа ҳамон рафиқатон ки дар он ҷо хомӯш нишаста буду шуморо ҳар чӣ гуфтанд, яку якбора аз рӯйхати дӯстонатон хат бизанед. ба қавли бачаҳои имрӯза якбора ба 4 нисписи рӯйхати сиёҳ не удалиташ кунед бе возврат. ин гуна дӯст, ин гуна рафиқ умуман лозим нест. аз набудани ӯ на зиқ шавед, на фикрашро кунед. баръакс шумо хушҳол шавед, хушнуд шавед ки аз як дӯсти нохалаф ҷудо шудед. зеро дӯст бояд дар ҳама ҷо, хусусан вақте шуморо дар ғайб танқиду мазаммат мекунанд, аз ному нангу номуси шумо ҳатман бояд ҳифз кунад. агар не, пас ӯ дӯсти шумо нест. шумо чӣ мегӯед? Рост мегӯям ё на?